ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик ва ҳамватанони азиз. имрӯз 11 январи соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Бардорои азиз, хонаҳо аз душанбе бисёртар ҳастанд, яъне ки баҳри шумо комментариҳом зиёд шуд ки бардорҷон аз шаҳри Душанбе хонамон. баҳри шумо хонаҳо аз Душанбе. дӯстон, касе ки дар ҳамин канал нав омада ҳастед, мақсад меҳмонен навори моро нав тамоша кардесен, дар ҳамин канал ҳатман подписатсия кунед бардоро. масъалаи лайкора бибинед. марҳамат, хона дорӣ бародар ёки мошин дорӣ, замин, чизе ки ҳаст дар ватсапи мо бинависонен, насиб боша мисли ҳамин инсоное ки ҳозир ман наворшон мекунам, мегирам рекламатон мекунам. шербачаҳо боқӣ дар паҳони худо бошен, ба ҳазор як донаи кофеи талха тайёр ки навора тамошо ки шербача. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кулоб, Восиф, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. мегзарем ба якум эълон. эълони якумон чие бардоро? эълони якумон албатта ба мо мошин равон кардан, илтимос кардан ака мирамон. баҳри шумо як се дона мошин ҳасте сараввал ёкина Ford Mondeo. ин мошин навай солаш 2019 сол бромагай напанав дар шаҳри Москваи айни ҳол. мотораш 2.5 коробка автомат, бензини холӣ, нархш 1 миллион сомонӣ мега. боз ҳатман муомила дора аз номи канали Авто ТВ. коробкаша гуфтем автомат бардоро. рақамҳо ба +7 905 184 54 36 ватсап астай. состояниеш идеалния. креслош тоза, мошин нахаду айни ҳол дар шаҳри Москва. касе ки мошинхар ҳастен, аз номи канали Авто ТВ занг бизанен, бо шумода арзон мекунам. меташербачо 1 миллион рубл нархи мошин. ягон ҷош кор надора. 100% документҳо кардагӣ, фақат харидори конкретни марҳамат кунед. ба дим эълонмон мегзарем дӯстон. дим эълонмонам мошин мешава қатъи сеюм. ана баъд хонаҳо аз Душанбе сар мешавад дӯстон. Citroen Berlingo мега. ин автомобили нава, яъне ям дар шаҳри Москва бардоро. солаш 2012. дидесем бардоро бампери пеш камтарак задагиай, яъне ки ҳамҷош холи кор дора. дига ҳамаи ҷош идеалния, состояниеш хуб. коробкаш механика, бензини холӣ, яъне нархи 500,000 рубл. рақамҳо +7 905 184 54 36 идам ватсап. состояниеш чоткиай, нахадуай мошин. толка меган баробардоро передни бампер. ин ҳами қаш проблема аст. дига ҷош 100%. эълони сеюмона бардоро ҷонои ман. автомобил мешава электроавтомобили фурӯшӣ ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солаш инами 1 сол пеш бромагай, аз ҳамин сабаб нархша қимат мегакамон 195,000 сомонӣ. чихоли дарунаш ҳозир айни ҳол шумо худтон бардорои азиз тамошо кунед. чихолаш падаркай. карочи бардоро электроавтомобили нав, ёкин чихели ҳолатани состояниш. ягон ҷош хеле хирошидагӣ, кандагӣ, пусидагӣ ёки чикидагӣ нестай. 2024 автомобили нав. документҳо ҳастай. нашо документҳо проблема нестай шербачаҳо. фақат конкретни харидор марҳамат кунам. мега акамо мефурӯша автомобилча. чихол гуфтем падарка. рақамон 102 19 01 14 ватсап ва ҳам дастии акамо шумо метавонед ки занг бизанед. мотораш 100%. ака мотора электроавтомобил рости гап акамо гуфтан 100%. ман худам электроавтомобил ҳай кардагӣ нестам. открити гапа мегӯям бардоро. ягон ҷош хеле хироштагӣ ҳатто надора. спидометро ҳама кор мекунад бардоро. ина бинен мошин ҳолатш ҳамин, состояниш ҳамин хел, ҳама ҷош кор мекунад. просто маблағ дар кора мега акамо барои мефурӯшмаш. ана ака мегзарам ба эълони чорумон ки наворҳомон сар шид. ба видеош ман имрӯз пешкаш мекардам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хувалин, мазори ҳоҷи Султон мега бардоро. ҷамоати сарвисиёб деҳаи
айлу дара 4 дар хона бинен бардор азиз 4 дар хона 8 сотиқ замин дорад айни ҳол. Рақамон 187 91 98 00 3 дар хонаи 5 ба 3 ва як хонаи дигараш 3 ба 2 калдори калони дроз ҳастай. Боз магазинам дора. Магазинаш 6 ба 3 ва нимай. Стиляж дора. Хона ҳамаш потолокош фигура. Абои задагай кухни баня отдельно. Ҳоҷатхонаам дорад. Свет ҳастай бардора. Об свет дорад. Ҳатмӣ ҳаст. Лекин як дусе хона поёнтарш, ҳамин дусе хона ки дар поёнтарам ҳавлияд сертификат надора. Дигар ҳуҷҷатош 100%. Гирди хона забор гиртагӣ дарвоза подвал ҳам дора. 4 тарафи хона маҳкам кардагӣ таги магазин таги хона магазине яъне. Дарун беронш ремонт кардагӣ люкс фақат ҳавлӣ беремонтай. Дар наздикиш бунгоҳи тиббӣ ҳастай ҳатто бунгоҳи тиббӣ дар лаби роҳи калона ай района 8 километр дуртар мехона яъне. Соли 2018 ҳам хонара сохтмонша сар кардем мега ва соли 2021 тамомш кардем. Беремонтшам тамом шуда мега бардо. Хона ба лойблок хат сохтагай. Мактаб дар наздикиш. Агар харидори конкретӣ боша марҳамат кина хонаам дар Душанбе боша агар алишам меша мега кама. Панҷам эълон мегзарем як дӯстони азизиман. Эълони панҷам хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоат деҳати Алӣ. 6 дар хона дора 6 сотиқ замини дигар. Рақамон 921 14 58. Телефони дастиш ва ҳам WhatsApp шам мондагием дӯстон. Рақамои WhatsApp-ш 938 59 19 20. WhatsApp аст марҳамат кунед. Обши 6 дар хона дорад. 2 хонаи 4 ба 3 ним астай. 2 хонаи дигараш 5 ба 3 ва 2 таи дигараш 3 ним ба 3. Документу техпаспорт сертификат дора. Ба гарантияш. Мактаб наздик, мағоза наздик, масҷид наздик. Об свет дора. Фақат хона шикатур кардагай, монтажи свет шикардагай. Сет резаи берунӣ часпондагӣ нест. Се дари дарунӣ дари гулавниш часпондагай. Як комнатаҳай. Дигашам сӯз кардагай. На марҳамат шерои нар аз ғарибӣ моро тамошо кардесен ки ман имрӯз хонаҳоро пешкаш шумо мегардонам. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод бардоро. Ҷамоат деҳати Алӣ. 6 дар хона 6 сотиқ замин. ҳолати хонаро ба шумо гуфтум сараввал ҳамаша фаҳмондам. ина марҳамат кинен рақамҳои дастиша як бор дига мегӯм қати WhatsApp-аш 921 14 58 и телефони дастишай 938 59 19 20. анаида WhatsApp дорад дӯстон. нархи навои хона обши 190 000 сомонӣ. боз ҳатман муомила. ба эълони шашммон мегзарем инак дӯстон. эълони шашм хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. И домаш доми 4 этажай. хиди хона айни ҳол дар якум этаж қарор дорад. обши 2 дар хона дорад. масоатш 56 метри квадратӣ. 33 микрорайон. ремонташ ремонти замонавӣ. рақамон 185 55 20 85 дӯстон. WhatsApp астай. ина марҳамат кен ҳатман аз номи канали мо занг бизанен. айроҳи калон 150 метр дур. мактаб ҳаст, балниса, бозорча, масҷид, хулас ҳама наздикай. канализатсияи шаҳрӣ, оби свет дора. 2 хонаи отдельни веранд кардагаи хонаҳо ба ҳазор бошем бардорон навора тамошо кинен. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ҳамаш ҳаст. касе ки харидори конкрет няй ҳатман аз номи канали Авто ТВ занг бизанед шербачо бо шумо арзон мекунам мета. нархи хона 540 000 сомон. ҳатман муомилаш аз номи канали мо. документҳо 100% хона ба ғишти пухта сохтагӣ бардоштагӣ. ба эълони ҳафтумон мегзарем дӯстони азизи ман. эълони ҳафтумон ки квартираи фурӯшӣ дар чорраҳаи Файзобод. ниё кинед дӯстони азизи ман. як хонага коробка кардагай. ира коробка мегӯям бардоро. коробкаош ҳама кунам ба фирмазама. ҳама ҷора мебинӣ.
як хона коробка лифт дора лави раҳ дай. Рақам 889 91 94 94 WhatsApp аст дӯстон. Хона дар лави раҳ боз дома 3 моҳ пас меспорам мега чораҳаи Файзобод 1 километр болотар дӯстон азиман. Нархаш беҳад арзонай. нархи хона 150,000 сомонӣ мегӯяд. Боз ҳатман аз номи канали Авто ТВ. ба эълони ҳаштум мегзарем дӯстони азизи ман. эълони ҳаштум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе дӯстон назди бозори Меҳрагон дай хона. навораш дарози бад байри шумо камтарак давонамаш бардору. 3 дар хона 45 метри квадратӣ обшӣ 2 ҳамом дохил дай мега. дар дохил 2 ҳамом дорад. рақамона 176 26 26 то роҳи калон 70 метр ҳамагӣ. мактаб дора. дар наздикиш мактаб ҳаст. алишам мешава бардоро. масъалаи алишам дора. ба мошини зуртар қиматтар болои сумтиян мега. боз муомила мекунем, яъне назди бозори Меҳрагон чораҳаи Суроб 45 метри квадратӣ. қарибишта мактаби 11 ҳастай. мактаби 33. ҳуҷҷатош 100%. ремонти хона миёна. кредит намешава мега. нархаш 250,000 сомонӣ. наҳам эълон дӯстони азизи ман. эълон наҳамон ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ай ёкен як комнатай 41 метри квадратӣ обшӣ. хонара ҳолатша дидесем бардро. ин хона ба ин ҳолаташ яъне ки боз камтарак ремонтталабам ҳастай. чихе ки шумо ба чашми сархитон дидесем бардро. дар шаҳри Душанбе дар Зарнисор як комнатага дар 10 этаж 41 метри квадратӣ. лифтша бинем дӯстони азизи ман. лифташ кор мекуна. рақамон 118 66 66 30 66. WhatsApp аст. марҳамат кунед касе ки харидорай. нархи хонара обши 260,000 мега. боз муомила ҳатман. документу 100%. марҳамат кунед шербачо. ба даҳам эълон мегзарем инак дӯстони беҳтарини ман, дӯстоне ки аз нуру наздик мара тамошо кардесен. боз декомнатага квартира ки дар 4 этаж қарор дорад 48 метри квадратӣ дар 32 микрорайон. ин хона айни ҳол дар Хуҷанд ҳисоб дӯстон. рақамон 120 31 17 83. WhatsApp аст. фурӯхта мешавад хонаи гарм ва бароҳат бо таъмири хуб бардоро. дар тирезаҳо бо ду тараф яъне ки медрояд даро ду тарафави мешаванд. дар наздики хона мактаби рақами 10 ҳастай. боғчаам ҳаст. марҳамат кунед дар ҷои зур ҷойгир аст. обши нархи хонара 300,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила. 11 эълон мегзарем шербачо. эълони 11 хонаи фурӯшӣ ки иам квартирай айни ҳол дар 3 этаж қарор дорад. квартираи люкс. як комнатага дар 3 этаж 31 метри квадратӣ дар 32 микрорайон. рақамон 137 07 99 08 шербачо. WhatsApp аст. срочно фурӯхта мешавад хонаи яҳуҷрагӣ дар ошинаи 3. хона тайёр аст. метавонед ки бидроен зиндагӣ кунед. дар наздикиш мағоза аст, шероинар, боғча аст, мактаб аст. мактабаш наздике ки фарзандакои шумо азоб накашанд. мақсад раи дур дарафта дар хунукиву гармӣ азоб накашанд. наздикишта мактаб аст мега. дар 3 этажаи срочно ҳуҷҷатои техникиш омодай. нархаш 290,000 сомонӣ. боз муомила. 12 эълон мегзарем шербачо. эълон 12 хонаи фурӯшӣ боз дар Душанбе дар Фирдавсия дӯстон. ёкунен Душанбе Фирдавсӣ. ира ҷои хитон медонед шероинар. ду комнатагар дар 1 этаж. ин цокилни несте шербачо. 52 метри квадратӣ. рақамон 188 0304. WhatsApp аст. ремонташ без ремонт, яъне ки коробкаи холӣ дар поёни корвона, яъне аниқтараш. наздикиш мағоза аст. обу светш дар Душанбе шумо медонед ки 100%, яъне ки проблема намешава. обу свет дора. масъалаи документош марҳамат кен занг бизанед мега камон. обши нархи хона 205,000 сомонӣ. рақамон 188 0304. WhatsApp. 13 эълон мегзарем дӯстон. эълон 13 хонаи фурӯшӣ дар Душанбе дар Сино. ду комнатага ёкунен ду комнатага обши 4 сотиқ замин дорад. хонаи заминӣ дар Душанбе тарафи Сино дай. рақамо 888 22 24.
80 ватсап аст марҳамат кунед. ду комнатага дом веранд кардага пок виза нахои утиблит кардага бардоро обсвет 100%, мактаб, мағоза, масҷид, беморхона ва аптека, бунгоҳи тиббияту ҳастай дӯстон. 4 содиқ обсветш документ дора. Политехникум 4 тути боло дайшер бачо. Обши нархи хонара акамон мея ки 479,000 сомонӣ, яъне ки 480,000. марҳамат дӯстон, агар маъқултон боша зангшон бизанед. Расидем ба анҷоми барномаи Шерои Нар. баъри миннатҳои мо якдонаи лайкчаро фаромӯш намекунем. марҳамат, хона дошта бошӣ бародари азиз, метавонӣ ки ба мо муроҷиат кунӣ, насиб боша мегирем дар навори оянда рекламат мекунам. боқӣ дар паноҳи худо бошен. касе ки ҳамин навори моро тамошо кард, аз шумо миннатдор ҳастем дӯстон. то наворҳои оянда, худованд ёру мададгортон боша. паноҳтон ба худо.